ассалому алайкум ҳамватанони азиз, умедворам ки хубу бардам бошед, дар гуҷӯй бошед, дар амони худо бошед. худованд ба мусофиро ғарибо барори коратон атиҳад. ҳамеша сарбаланд бошед. касое ки дар ватан ҳастанд инчунин ҳамеша корушон нағз бошад, саломат ва бардам бошанд. дӯстои азиз, бисёр бародаро мо ба мепурсанд ки бо роя чӣ хел равон кунем. мақсад мо дусе реклама кардаги будем, хеле шуд. боз як бародари азиза тавсия метиҳам, ака Исроила, номерошон дар зери навор мешавад. инчунин дӯстои азиз, авиакассаи мо кор карда истодааст. билетҳо аз ҷониби Тоҷикистон ба тамоми шаҳрҳои Россия, инчунин аз шаҳрҳои Россия ба Тоҷикистон ба тамоми шаҳрҳош Кӯлоб, Хуҷанд, Душанбе телефон кунед то 5000 аз 5000 то 5500 то 7000 билетҳои арзона баҳри шумо пешкаш мекунем. метавонед любой авиакассаи бахшиш рӯсӣ шуд, тамоми авиакассаҳо телефон карда боз моя телефон кунед, интересоваться кунед. гуфтам монам дӯстои азиз, шаҳри Хуҷанд, Душанбе камтар қиматтар назар ба дигар, Бухтар арзон, Кӯлоб арзон. номерои ман инчунин дар зери навор мешавад. барои билет мара телефон мекунед. барои бора Тоҷикистон равон кардан аз шаҳри Екатеринбург ба тамоми вилоятҳои Суғд, Хуҷанд, Истарафшан, Зафаробод, инчунин ноҳия айни тамоми 64 деҳаш, инчунин Дижику, Дардару, Сангистон, Зоsun. бародари азиз мана дида истодед. Мардуми Хушекат, Варзи Манор, инчунин Зеробод, Искодар. дӯстои азиз, хеле зиёд ҳастем. Томин, Путхин, Гузари Бод, Рарз. дӯстои азиз, касое ки мо дар ноҳия айни мақсад чӣ гӯям зодагони вилояти Суғд, ноҳия айни мақсад ҳами ака Исроила тавсия медиҳам. борои мо чанд бор равон кардем, инчунин худам чанд бор равон кардам. дӯстои азиз, бор 100% рафта ба хона расид. аз номи канали мо гам мезанед, скидка номерошона мемонам. боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. мо дар хизмати шумо ҳастем. реклама бошад пешниҳод кунед, беплан мекунем иншоалло. агар ҳамахи хизмат кунед, халқ ватан ба ягон чизи мисол фоиданок бошад, ягон кор доред, ягон коргар лозим, номерои ман мемонам, ватсаба телефон кунед. боқӣ дар амони Аллоҳ. дуогӯи ватан, модар, дуогӯи ҳамаи ҳамватанон бошед. ассалому алайкум.